Чӣ қадар бенасрене зиқи арӯсу сар дод чӣ? Кадом арӯс? Мо хел чиё ба гуфти ким киё, мо хел даи коро пиёдаем, ака. Пиёдаи? Ака, тра ягон кас ё ягон ҳайвона ҷонша наҷот додагӣ ё не? Ма мара ё ма онҳора? Ту онҳора. Онҳора ва як чиза наҷот додум, бовария намебиёд. Чиро? Ҳами озера ку, дар пеши ҳами озера дарёя ку, ҳамҷа рафтаистем, ки музыка гӯш кунам. Кулон дора? Э, кулона хи дурниш бо моҳӣ будай, ман якум бор шунидам. Моҳӣ дора? О, моҳи калон, анаконда ку, анаконда омада. Шебо. Гапа гӯш кун, ба ман нақл мекунам. Майли, майли. Ба короче, ҳамихи озадист, ҳамихи рақс кардиста, ба ме акай Фурӯзон, акай Фурӯзон, ҳайрон шудам, моҳиам мара ном ма медонистай. Гап задай? О, гап. Да куҷо фаҳмида, якум бурди моҳи гам задай? Ман ҳамчуқо ки арӯсу ка абзоздастум. Ман нома Фурӯзон меҳр гуфтум, барои шунда э акай Фурӯзон, наҷотум те, наҷотум те. Медони чӣ кунем? Ҳамихи дурни либосома кашидум, дини як дини худат фаҳмиди, ҳамчо хи дуромадум, моҳия бардоштум, ман гуфтум ака, акай моҳӣ гуфтум, мана мондум рақс. Медони чӣ рақс гуфтам, санҷиш бошай чай. Ака Фурӯзон, як чӣ бугум? Бугу. Дар ҳаёти як дурӯғе бугу, ки бовар карда шава.